меҳмонхонаи панҷситорадори мутааллиқ ба ҳасан асадуллозода исмоили сомонӣ дар маркази душанбе оташ гирифт. ин меҳмонхона 13 сол аст ки дар ҳоли бунёдшавист ва ҳар сол бо қарори парлумон аз пардохти боҷу андозҳо озод мешавад. он бояд ба муносибати 30-солагии ҷашни истиқлол мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирифт. замони оғози сохтмони ин меҳмонхонаи муҳташам эмомали раҳмон ки бо қайчияш онҷо ҳузур дошт эълон кард сохтмони он дар 1.5 сол анҷом хоҳад шуд. аммо инак 13 сол аст ки сохтмон идома дорад ва мақомот ваъда медиҳанд соли оянда ба анҷом мерасад. меҳмонхонаи панҷситорагии исмоили сомонӣ ки хишти аввалашро раис ҷумҳур 15 марти соли 2006 гузошт ва масрафи сохтмонаш $30 миллион эълон шуда буд, 9 соли охир ба ширкати воридоти масолиҳи сохтмонӣ барои ҳасан асадуллозода табдил шудааст. тамоми маҳсулоте ки барои сохтмони ин меҳмонхона аз хориҷ ворид карда мешаванд бо қарори ҳукумати тоҷикистон аз пардохти андози арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод гардидаанд. бо истифода аз ин сабукӣ ширкати сохтмонии исмоили сомонӣ асри 21 ки пудратчии ин сохтмони бузург аст бо номи ин сохтмон ба аксари сохтмонҳои дигараш маҳсулот ворид мекунад ва бо напардохтани андози арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ ба буҷаи кишвар миллионҳо сомонӣ зарар меорад. фармоишгари сохтмон дастгоҳи иҷроии назди раис ҷумҳури тоҷикистон аст. раҳбарии ин дастгоҳро духтари эмомали раҳмон озода раҳмон ба дӯш дорад. ширкати исмоили сомонӣ асри 21 ба молик ва раиси орион банк додар арӯси раис ҷумҳур ҳасан асадуллозода тааллуқ дорад ва онро бародараш раҳматуллоҳ асадуллозода раҳбарӣ мекунад. сохтмони меҳмонхонаи исмоили сомонӣ ягона сохтмони ҳасан асадуллозода нест. ширкатҳои ҳасан асадуллозода ҳамчунин пудратчии бузургтарин масҷиди тоҷикистон ҳастанд ки қатар маблағгузорӣ мекунад. сохтмони он $100 миллион ҳазина дорад. ҷуз ин ду сохтмони бузург ҳасан асадуллозода тавассути даҳҳо сохтмони дигар пулшӯӣ мекунад. пойгоҳи паём қаблан дар бораи сохтмонҳои ӯ навишта буд. аз $30 миллион ки барои ин сохтмон пешбинӣ шуда буд, қисми асосии он кайҳо ҷудо гардидааст. аммо дар сохтмон ҳамагӣ ҳудуди 20-25% он масраф шудаасту халос. маблағи боқимонда дар кадом ҳисоби бонкӣ қарор дорад маълум нест. дар ҳамин ҳол мақомот бори чандум аст ваъда медиҳанд сохтмони меҳмонхонаи исмоили сомонӣ соли оянда анҷом хоҳад ёфт. раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди раис ҷумҳури тоҷикистон ҷамшед аҳмадзода моҳи июл дар конфронси матбуотиаш гуфта буд мутмаинам ки то соли оянда сохтмони ин бино пурра ба итмом мерасад. ин аввалин ваъдаи мақомот барои анҷоми сохтмон нест. аввалин ваъдаро эмомали раҳмон дода буд ва ҳар сол ё ҳар 2 сол он ваъда такрор мешавад. меҳмонхонаи исмоили сомонӣ дар маркази душанбе хиёбони рӯдакӣ дар масоҳати 1.5 гектар сохта мешавад. интизор меравад ки ин меҳмонхона 350 ҳуҷра бо масоҳати умумии 20,000 метри квадратӣ хоҳад дошт. замоне ки эмомали раҳмон лентаи онро мебурид гуфта буд бо анҷоми ин сохтмон 700 ҷойи нави корӣ пайдо хоҳад шуд. соли 2007 агентии омор ин 700 ҷойи кориро ба ҳисоботи худ ворид карда буд.